Ана духтаракҳои хушрӯбонувои зебо, дузандаву навшогирдо, анакунун остин часпонӣ ва хеле ки шумо ба ман нависондед, замокро ҳам тарзи часпонданашро нишон медиҳам. Як чизро гуфтанӣ намонад ки дар ҳамин ҷо вақте ки остинро мебурем ко, нихе таи кашро мебурем ко, нихе хат кашида, ҳамин ҷода мо бояд пеша камакак чуқур мебурем, дар пушт камакак мемонем. Анамхел ин барои чӣ хел гум шумо, барое ки кашиш накуна, пушташда тангӣ накуна. Баъд вақти остин часпондам камакак пешакашам мебурем. Манам хел мешавад да. Анакун ҳози ман аввал гарлавинаро мечаспонам. Баъд аз гарлавина часпондан тарзи часпондани замокро ба шумо нишон медиҳам. Анакун ҳозир мечаспонем, гарлавинаро мечаспонем. Гарлавинаи ман аз ин китф то ин китф меравад. Ман майдаҳак пора намекунам, хеле гирдаки майда намечаспонам. Аз ман калон аст барои пуштакаш. Ба вақти шуштанда ин намехеза, ғам наметия, канда намеша. Майдаакам будузем, ай болош медузем, бисёриҳо хеле мехоҳам пӯшидан. Ранги кокеткаи оддӣ ки дар куртои миллӣ медузем, кокеткача мебуда қафош. Просто поёнша намедузем. Тамом. Як сантиметр, ним сантиметр ҳаминҷо зиёдӣ монда. Баъд инро болои ҳам гузошта анами хел медузем хати рост. Якум тарафашро духтем. Анакун дуюм тарафашро ман хел тоқ дода. Инашро ҳам хел тоғри мемонем. Ним сантиметр ё қариб 1 сантиметри пурраам не ба нуги чӣ нарасонда, манамин кунҷакда нарасонда, зиёдӣ монда. Баъд онро ин тарафашро ҳам 1 сантиметр медузем. анакунун аз ҳамин ҷоҳое ки холӣ мондагӣ ай бехи ҳамин сар карда ним кулула духта мерем то ин тарафа. Ҳамин тарафаш дам ҳамин хел ай нимаш ай болои намин кунҷ мебуроем. Баъде ки духтем боз як борга мустаҳкам бурида духта бахшиш. Баъд байнакоша мебурему, гарлавинаро тоқ метиҳем. ана духтаракҳои хушрӯ пуштака часпондем, лаби гардана духтем. Ана барое ки ин наҷунбад ҳар тараф қачам ҷажда строчкача мерем. Тамом. Баъд аз он чхеле ки байна ёфта будем барои замок, чанд қай лозим боша ба шумо мебурем. Чунин замок хоҳед, чунин замок, на хоҳедтон дарозтар, хоҳедтон калтатар, короче мебурем. Баъд замокчаспониро бо нишон медиҳам. Бо диққат гӯш кунед ва нигоҳ кунед. ана ин пешаки утюкадагии мо, мана замоки мо. Ман замокро то дарози шатои қа дароз намекунам, каме майдатар. То манами ҷоя биёд басаша. ана аҳамиятият, ман замокро манахе поён намемонаму, анаминоша ман қат мекунам. Ана ай ҳаминҷа сар шава. То анамиҷая баси басай. Акнун инро мебурем, амхе байнро мебурем. Мешад ки ҳамин аз дарун мато монда, ранги манами хел аптачка монда, обработка карда, баъд инро дузем. Ман ҳам хел медузам.
анакнун духтаро баъде ки духтем анахе часпондем. манахе як қатори дига аз падлапкаи мошина қатӣ бо гирду ба гирд дуюм строчкаша медузем барои мустаҳкам шудани замок. ан лабонувони зебо духтем. баъд онро манам хел утюг мекунем. Утюг хеле ки шумо гуфтед замокчаспониашро ҳам нишон диҳед, анам замокро ҳам часпондем. анакнун сеюм қисми куртаи мо остинчаспонӣ мешавад. ман аз аввал хостам ки фақат як вытичка ва остинчаспониро ба шумо нишон диҳам, лекин дар комментария нависондед ки замокашро ҳам нишон диҳед, остинчаспониашро ҳам. барои ҳамин қисми сеюми видеои ман часпондани остин мешавад.